серви соли барориш 2013 мошин вагон медосон манин намуди бернаи мошин пешанда 4 пахроникои пеш мен ҳолти балонош манин намуд аз қафои мошин қафош биям 4 пахроникои қафо аст ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет ойначош электроника коробкаш автомат робот дӯстон режими экошамай спортшамай раҳои унту лағжонак биям режимош ҳаст сентр замок бортош компютер климат-контрол мультирол ҳама наворотҳои ин замона калиташ стоп старт дӯстон пробегаш 67 000 километр пробег ки зиёдам гаштагиш не ин ҳолти салони мошин сиденияш ҳам обогрев ҳам сидения лифт дӯстон ин ҳолти салони қафои мошин кожини сиденияш чорни кожа боз инҷа люкам дорад мотор 2 сӯзишвориш бензин расход 8 гуфтид ми расходаш 8 литр ба 100 километр мегардад мани ҳолати мотори мошин нархи мошин 180 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 621 81 81 Honda серви соли барориш 2010 мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мала мани намуд аз қафои мошин қафошанда 4 пахроникои қафоша ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет сентр замок коробкаш механик дӯстон дутта сиденияи пеш обогрев сидени ман инҷа cd player дорад мультирол рӯлошлиф пробег ҳозир пробегашам мефаҳмем 198 000 километр пробег дӯстон ин ҳолати салони мошин сиденияш кожини бо сидения лифт бомаш панорама ин ҳолати салони қафои мошин ин шторкои қафош мотор 2 сӯзишвориш газ бензин гази евро 4 расходаш таҳта газки 70 километр мегардад дӯстон мани ҳолати мотори мошин нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 55 770 55 00 98 33 63 36 Hyundai Avante соли барориш 2011 мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз мани намуд аз қафои мошин қафош ба 4 пахроникои қафо ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 4 электропакет сентр замок ойначош электроника мультирол рӯлошлиф коробкаш автомат титроник дӯстон мана инҷа наворотош ҳаст мисол cd player дорад кондитсионерош кор мекунад калиташ стоп старт пробегаш пробег маълум не ҳозир мефаҳмем дӯстон ин ҳолати салони мошин ҳолати салони қафои мошин сиденияш лахта дӯстон
пробегаш 100,000 км зиёдтар. Хусусиян мотораш 1.6, сӯзишвориш бензин. Расход чанде? Газ ми? Заводской газ буда. Расходаш чанде? Расходаш 10 сахте хусусиян. Ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 90,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 765 65 00. Opel Sedan соли барориш 95. намуди берунаи мошин. мани намуд аз кафои мошин дӯстони азиз. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, сидиплер дорад, пробегаш 275,000 км пробег. ин ҳолати салони мошин дӯстон. ҳолати салони кафои мошин. мотор 1.6 прасой, сӯзишвориш газ, бензин. расход чанда ко? расходаш 10 та газки 100 км мегардад дӯстон. ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 30,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 918 82 02 11. Opel Sedan соли барориш 97. یعنی نمودی بیرنه ماشین. Опитака. یعنی نمود از کفای ماشین دوستان عزیز. کفاشنده سه پهلونیکای کفا. داخلی سالن دو الکتروپاکت، oynachosh elektronik, коробкаш автомат, сидиплер дорад, пробегаш 159,000 км пробег. пробегаш оригинал гуфтам, сиденияш лахтагин дӯстон. ин ҳолати салони кафои мошин. мотор 1.6 екатек, сӯзишвориш газ, бензин. гази евро 4 дӯстон. ва расход чанда ко? газ киди. расходаш чанда газ киди? расходаш 10 та газ киди 100 км 110 км мегашад дӯстон. нархи мошин 43,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 755 99 63.